эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳурии тоҷикистон субҳи 17 августи имсол бо сафари давлатӣ ба ӯзбекистон рафта аз маҳалҳои тарихии шаҳри Самарқанд низ дидан хоҳад кард. Комил Аламҷонов, сухангӯи президенти Ӯзбекистон, рӯзи 15 август дар як баёнияи расмӣ гуфт, сафари президент Раҳмон аз гулгузорӣ бар пояи ҳайкали мустақиллик ва мулоқот бо Шавкат Мирзиёев дар қароргоҳи Кӯксарой оғоз хоҳад ёфт. Ӯ гуфт, мулоқот аввал дар шакли як ба як ва сипас дар доираи васеъ баргузор мешавад. Комил Аламҷонов мегӯяд, ду тараф масъалаҳои ҳамкорӣ дар бахши сиёсату тиҷорат, иқтисод, нақлиёту мухобирот, фарҳанг ва масоили минтақаиву байналмилалиро баррасӣ хоҳанд кард. Дар поёни гуфтугӯ имзои чанд санад ки ҳамкории Тоҷикистону Ӯзбекистонро тақвият бахшида ба сатҳи нав хоҳад баровард дар назар аст, гуфтааст Аламҷонов. Сухангӯи президенти Ӯзбекистон мегӯяд, дар нимаи дуввуми 17 август дар Ӯзэкспо Центр намоишгоҳи маҳсулоти Тоҷикистон баргузор мешавад. Инчунин интизор меравад Эмомалӣ Раҳмон ба корхонаи Артел дар Тошканд биравад. Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 18 август бо Нуриддин Исмоилов, раиси парлумон, ва Абдулло Орифов, нахуст-вазири Ӯзбекистон, мулоқот хоҳад кард. Ҳамон рӯз Эмомалӣ Раҳмон ба Самарқанд рафта аз маҳалҳои тарихӣ дидан мекунад. Комил Аламҷонов гуфтааст, ин барномаи сафари давлатии раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ба Ӯзбекистон аст ва эҳтимол метавонад баъзе тағйирот ворид шавад. Эмомалӣ Раҳмон бори охир соли 1998 бо сафари давлатӣ ба Ӯзбекистон рафтааст. Ӯ моҳи сентябри соли 2016 барои иштирок дар маросими дафни Ислом Каримов, раиси ҷумҳурии пешини Ӯзбекистон, ба Самарқанд рафта буд.